Салому алайкум, бародарони аҳли ислом. Моҳи шарифи Рамазон ба шумо муборак шавад. Худованд нигаҳбонту бошад. Мо хай дар Федератсияи Русия дар спецприём тӯли 2 моҳ мешавад, ки нӯҳта тоҷик маҳкамем як шаҳри Майдаакай. Хай, ҳами алҳамдулиллоҳ, ҳамин рӯз рӯза гирифтагем, бачаҳо қати ҳама. Камта ҳами аз шумо хоҳиш мекунем, ки камта кӯмаки шумо дар мо лозимай. Барои ҳами авқотаи инҷа мо тамоман боварӣ надорем ва ба ин авқотаи инҷа мо рӯза гирифта наметавонем. Аз шумо хоҳиш мекунем, каме ба мо кӯмак расонед. Кадоме метавонад, чанде ба мо кӯмак расонад, кадоме ки наметавонад кӯмак расонда, ба ҳаққи мо дуо кунанд. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ва бародарони азиз, агар шумо бихоҳед, ки як муҳоҷири мо аз муҳоҷиратӣ бубурояд, як бародари мо, мисол, як зиндагиш беҳбуд шава, бояд ки ӯро кӯмак кунем. Чӣ гуна ки мара кӯмак кардем, ман ҳам дар муҳоҷиратӣ будам, аз муҳоҷиратӣ буромадам, бо ма ҳам иншоалло кӯмак мекунем шахсонеро, ки дар муҳоҷиратӣ азоб мекашанд. Якта, дута ҳам ки бошад, иншоалло, ин барои мову шумо хуб аст. Як бародар ина шабака омода кардааст, мехоҳад, ки кору фаъолиятша дар ҳамин Ютуб шурӯъ кунад. Ина ссылка ма дар зери видео мемонам, дорен ин бародармона дастгирӣ кунен, бародари тоҷики худмон айса, иншоаллоҳ. Ссылка дар зери видео. Бикун дуо, оби дида, дар ин шабҳои Рамазон, савобу хайр чида чида дар ин шабҳои Рамазон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи «Садои умед». Хуб, бародарои азиз, тамошо карден сабте, ки баҳратон гузоштем. Чандин бародаромон тӯли 2 моҳ мешавад, ки маҳкам ҳастанд. Алҳол ки наворе, ки шумо диден, ҳар рӯз, мисол, чанд дақиқае ба берун мебаровардианшон, ҳамон лаҳза ба навор гирифтанду ба мо равон карданд. Аввал суҳбат карданд. Ман гуфтам, ба суҳбат шояд ки бисёриҳо бовар накунанд. Ман ба ин бародар бо тариқи голос суҳбат кардем ва хостам, ки навор бигиранд, то ки мардум бубинанду баъзеҳо суханҳои ноҷо мезананд, ки ё дурӯғ асту фиреб аст. Агар касе, ки дар ҳамин бародарон кӯмак кардан мехоҳанд, шароити хуб доранд, ҷои кор доранд, дар карантин хоб нестанд, ин ҳамин карта як бародар аст, шумо бигзаронед. Чанд қадаре ки ба ин бародаро лозима, иншоаллоҳ, ба инҳо равон мекунед ва мондагиашро, иншоаллоҳ, боз бисёре аз муҳоҷироне ҳастанд, ки дар мушкиле ҳастанд, бисёр муроҷиат кардагӣ ҳастанд, иншоаллоҳ, ба онҳо кӯмаки худмона мерасонем. Ин моҳи пурраи файзу баракат, ин моҳи раҳмат, ин моҳе ҳаст, ки мо шумо бояд савоб ҷамъ кунем. Акнун барои ҳамон сарватмандое, ки, мисол, сум доранд, ин моҳ моҳе ҳаст, ки баракати шуморо зиёд мекунад, моҳе ҳаст, ки суми шуморо миллион мекунад. Ҳаргиз фаромӯш макунед, як суме, ки шумо хайр мекунед, ӯ як капекаш бигем кам намешавад. Баръакс, Худо мегӯяд: «Ман суми туро 10 маротиба зиёд мекунам». Ва ин савобе, ки дар номаи аъмоли мову шумо китобат мешавад, то рӯзи қиёмат рафтан мегирад. Ва иншоаллоҳ, ки аз тамоми балоҳо ин садақаи мову шумо моро нигаҳбон мешавад. Акнун ки бародарои мо дар ғарибӣ ҳастанд, бекор ҳастанд, дар мушкилӣ ҳастанд, мову шумо, ки шароит дошта бошем, ба инҳо кӯмак кунем. Чӣ гуна мову шумо ишкамамон серу дар хона дорему бародари мо гурусна аст, парвои ӯ надорем? Ин мусулмонӣ нест, бовар бикунед. Рӯзи ҳазрати Умар разиаллоҳу анҳу ба назди хонаи Абубакри Сиддиқ гузар кард. Дар димоғаш бӯи ҷигарбирён мезад. Дарро зад, Абубакрро фарёд кард, гуфт: «Эй Абубакр, чӣ гуна дар хонаи худ ҷигар бирён кардиву бародари хута даъват накардӣ? Ман фардо ба Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам шикоят мекунам». Ҳазрати Абубакр разиаллоҳу анҳу сухане нагуфт. Фардо шуд, ҳазрати Умар разиаллоҳу анҳу ба назди Расули Худо рафт, ки Абубакр дар наздаш буд. Гуфт: «Эй Расулуллоҳ, дирӯз ба пеши хонаи Абубакр гузар кардам, аз хонаи Абубакр бӯи ҷигарбирён баромад. Ҷигарро бирён кардааст, худ танҳо хӯрдаасту Умар бародари хуша даъват накарда. Ман шикоят дорам аз Абубакр». Мега, ин сухана гуфт, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гирён шуд. Гуфт: «Эй Умар, Дирӯз ман бо ҳамроҳӣ Абубакр дар хонааш будам. Ин бӯи ҷигарбирён набуд, ин бӯи ҷигари Абубакр буд, ки дошт аз тарси Худо гиря мекард. Нигоҳ кунед, дӯстои Худоро, аз тарси Худо ҷигар, бӯи ҷигараш мега ба кӯчаҳо баромада буд. Мо шумо имрӯз дар хона дорем барои ҳамун рӯзаамонро хӯрдан, аммо як бародари мо надораду фикри ӯро намекунем. Алҳол ин вабое ки омадааст, иншоаллоҳ, ки ин ҳама гузаранда ҳаст, имтиҳони Аллоҳ ҳаст. Иншоаллоҳ, Худованда, иншоаллоҳ, дар ин моҳи шарифи Рамазон, моҳи раҳмат, дуо мекунем, ки Худо ин ваборо дур бигардонад аз кулли мардуми мусулмон ва кулли муҳоҷирои дураи ватанро нигаҳбон бошад. Бисёрш дар карантин хоб ҳастанд, маблағе надоранд барои хурду хӯрокашон. Агар кӯмак кунем ҳамин бародароро, иншоаллоҳ, ки Худованд мову шуморо дар мушкилӣ кӯмак мекунад. Бовар бикӣ, бародар, алҳол ки як бародарро дар мушкилӣ, ӯро дар мушкилиш кӯмак, Худованд дар мушкилии мову шумо моро кӯмак мекунад, хоҳ мушкилии дунявӣ бошад, хоҳ охиратӣ. Инсонҳое ки хайр мекунен, аз пули худтон натарсен, ай хайртон натарсен. Қасам ба Аллоҳ, 10 маротиба зиёдш мекунад Худованд, баракатон метиҳад ва рӯзи қиёмат, иншоаллоҳ, ки аз бисёри балоҳо мову шуморо дар ҳам дунё, ҳам дар охират нигаҳбона. И хайрое кардаги мо рӯзи қиёмат сари роҳи мо мешавад, мега: «Худоё, ҳамин ба хотири худат хайр кард, ба хотири худат як бародарша кӯмак кард дар дунё, куҷоеро дохили дӯзах медурорӣ?» Иншоаллоҳ, ки ҳамин бародаромона кӯмак кунем, нур алло нур мешавад. Иншоаллоҳ, дар бораи хайр бисёр суҳбатҳо кардагӣ ҳастем, шояд ки бародаро бидонанд. Ҳар касе хайр мекунад, барои ҷони худаш мекунад ва ҳар касе хайр мекунаду миннат мекунад, ӯ хайри ту хайр намешавад. Ва ҳар касе хайр мекунаву мегӯяд: «Пули мо куҷо шуд? Мо қадар хайр кардан, муҳоҷиро куҷо шуд?» Ҳар ҷое ки шуда бошад, дар номаи аъмоли ту ҳамон хайр нависонда шудага. Агар ҳамин сухане ки гуфтӣ, қасам ба Худо, суми ту хайр нест. Агар метарсӣ аз сумат, ки ӯро мегиранд ё мехӯрану истеъмол мекунанд, дурӯғ мегӯянд, муҳоҷироро хайр намекунанд, хайрш нака, хайрш нака, чунки ӯ хайр хайр намешавад. Вақте хайр мекардӣ, ради Аллоҳ мегӯ, хайрш мекунӣ, мерава. Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад ва кулли мардуми муҳоҷирро, ки имрӯз дар карантин хоб аст, нигаҳбон бошад Худованду балоҳоро аз сарашон дур бигардонад, соҳу саломат, бо сари баланд ба назди падару модару ҳамсару ватан барбигардонашон. Дуогӯ бошен. Касе хайр мекунад, марҳамат, ина карта, хайри худтона бигузорем ба хотири ана ҳамин муҳоҷирое, ки имрӯз дар мушкилӣ ҳастанд. Ба ҳама дахл надорад ин сухани ма, ба ҳамон инсонҳое ки кор доранд, маблағ доранд, мисол, сарватманд ҳастанд, қувваи тавоноӣ бар хайр доранд, барои ҳамонҳо аст. Ба мардуме ки, мисол, мехоҳад ки хайр бикунаду, аммо маблағ надорад, қасам ба Худо, ҳамун чанд суме ки нияти хайр кардан дорӣ, дар номаи амоли ту ана ҳамун Худованд ҳамун хайра менависад. Сум надорӣ ки хайр кунӣ, не ки мехоҳӣ хайр кардан, Аллоҳи меҳрабон дар номаи амолат бароварди ҳама инсонҳое ки 1000 доллар хайр мекунанд, бароварди ана ҳамонҳо ҳамун хайра менависанд. Албатта, як наворе карда гузаштем баҳри ду муҳоҷире, ки бисёр суханҳои ғалат заданд, бисёр блогерҳоро дашномҳо карданд ва норизогӣ баён карданд, ки мо нони хӯрдан надорем, чоямон ранг надорад. Барои онҳо гуфтам, ки бародарони азиз, шумо аз блогерро, аз банда қабул накунед, аз банда талаб накунед, шумо аз Аллоҳ талаб кунед. Як каса сиёҳу шумрӯ карданда, бихе ду ракат намоз бихону дуо бикун, Худованд ризқа тира метиҳад, банда дода наметавонад. Худованде Раззоқ, ризқдиҳанда Худоай. Мо ин суханҳоро задем, аммо бисёре бародарон дар зери комментария нависиянд, ки бародар Садои Умед, то имрӯзам мо кӯмак мекардем шуморо, мо мухлисои шумо будем, шумо бояд зидди муҳоҷирот ин суханҳоро намезадед. Ман ҳамаро дар назар надорам. Ман ҳамин ду муҳоҷире, ки дар ҳамин гапи хато задам, ман гуфтам: «Гаптон хато аста». Норизогӣ баён кардесиян, 2 рӯзе ки гурусна мондиянд, норизогӣ баён кардесиянд, ки блогеро, шумо ба доди мо намерасен, шумо хуни мардума хӯрден, шумо як ҳаромхӯрен, даҷҷолен, шумо шайтоноен. Ин суханҳоро задана, бишин, ду ракат намоз бихону. Дуо талаб ки, гуфт: «Худоё, имрӯз ки мо дар мушкилӣ ҳастем, ба доди мо танҳо худат мерасӣ, ягон касе дигар намерасад». Ман ини суханҳоро задам, на ки ин баръакс, бисёриҳо хато фаҳмиданд. Албатта, ки ҷое ки як хайре мешуд, як коре ки дар дохили ватан як занда кӯмак кардан дар кор буд, мо муроҷиат мекардем, навор мекардем, мегузоштем. Ҳамаи ҳамин муҳоҷирро кӯмак мекарданд, ҳамаш ана ҳамин муҳоҷирро кӯмак мекарданд. Пеш аз ин сухани ин ду бародаре, ки бар зидди блогерҳо заданду шайтону даҷҷолу ҳаромхӯро гуфтанд, мо пеш аз сухани инҳо бо мо навор кардагӣ будем, ки барои муҳоҷирҳо кӯмак бикунем. Мо то чуни имкон, алҳамдулилло, ҳамин қуввау тавоноӣ дорем, мо кӯмак мекунем. Не ки блогерҳо миллионер нестанд охе, не ки мо иншоалло бо ин ҳамин навор мекунем. Боз баъзан бародарое ки кӯмак мекунанд, ана ҳамин дута инсон ё ки сета муҳоҷире ки мебуроя, да ана ҳаминҷа норизогӣ баён мекунад, аз тани дигар муҳоҷирҳо суҳбат мекунад, баъд мардум дигар хайр намекунад. Мардуме ки дар дигар ҷойҳое мебинад, ки муҳоҷирҳо қадар суханҳои ноҷо задистиянд, на кӯмак мекунанд, на як чизи дигар. Ай ҳамин сабаб, бародарои азиз, ҳастанд бародароне, ки аз оне ки танқид кардан як каси дигар навор карда гузоштани, намо равон карданд, ки бародари азиз, мо дар мушкилӣ ҳастем, ҳама метавонӣ ки дар Ютуб гузорӣ, барои мо кӯмак кунанд. Агар ту нехе мекардӣ, ҳамон кадом блогерам ки бошад, тута кӯмак мекард. Некем аз оне баромада хита дар байни мардум танҳо барои чӣ? Барои хита шинохта кардан ҳамин корро карда, ки аз оне ки танқид кардан як каси дигар. Барои ҳамин сабаб пеш аз ҳар як коре ки мекунен, фикр бикунен. Албатта, имрӯз ки дар мушкилӣ ҳастанд, иншоалло, ки бо бародарое ҳастанд, ки бо муҳоҷирора кӯмак мекунанд дар ин ҷо. Дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки ин моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаи мо шумо муборак бошад. Худованд мо шуморо қувва бития. Дар ин мулки ғарибӣ бисёре аз бародарони мо дар ташнагию гуруснагӣ қарор доранд. Иншоаллоҳ, ки ҳамин Рамазон худ ҳамин ай Рамазонда ташнаву гурусна мемонӣ, ба анаҳу Рамазон ай. Барои чӣ мега, ки рӯза бидор, чизе нахӯро, чизе нанӯш? Иншоаллоҳ, ки бо сабр бошен, бо тоқат бошен, Рамазона рӯза бидорен. Худованд ба файзу баракати ана ҳамин Рамазон, боварӣ дорам, ки гуноҳи мову шуморо афв хоҳад кард ва иншоаллоҳ, ки ҳамин бемориро нест мекунад. Иншоаллоҳ, фақат дуо бикунед ва ҷуз аз дасти мо аз дуо дигар чизе намеояд. Худованд ёру мададгоратон бошад. Дар ҳаққи дӯстатон Садои Умед бо дуо бошед.